Салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсам, барои суханои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Баъд ҳаррӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудастен, ҳама каса хуш омаден. Аз омадантон хушҳолам. Барои обеди иҷада пирашки тайёр кардастам. Хамирушда 1 литр шир дар кора, 1 стакан кипитоки ҷӯш, 10 грамм дрож, 1 қошуқ намак, 2 кило орд дар кора. Дар 1 литр шир 2 кило орд рафтагиай. Инам халда миска 1 литр шира рехта, 1 қошуқ намака андохтум. Вақти намак андозида камераи телефоно мурдай. 1 стакан оби ҷӯша мерезем, хеле шир камтара гармак мешава, баъд дрожа меандозем. 10 грамм, 1 пачкача дрож. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо карден, лайка фаромӯш накунен. Касе ки бе подписка тамошо мекуна, подписатсия карда тамошо кунен, аз ҳаматон миннатдор мешам. Инам хел дрожа дар шири гармак андохта алараш мекунем, баъд орда рехта хамира мешӯрем. Хамир на сахти бад биёяд, на сусти бад, аминар майлин шава. Дар влоги охирон мондагим гуфтам дар комментария нависен кани ай кадом шаҳру давлато навораи ман тамошо мекунед. Машаллаҳ, чашм нарасад, тоҷикои худмон дар тамоми давлатҳои дунё ҳастанд. Америка, Англия, Германия, Дубай, ай Тоҷикистонам бисёр шудиян тамошобинои ман. Пеш фақат ай Россия буд. Ҳозир ай Тоҷикистонам шудагиай, Узбекистон, Афғонистон, Қазоқистон, Россия, хулоса ай тамоми давлатҳо тамошо мекардаем влогои мая. Албатта ки фақат таҷичкои худмон. Узбечкоям тамошо мекунанд. Ҳамо одамое ки тоҷикиам мефаҳманд ҳаваёшонда. Ҳаматонда раҳмат дӯстони беҳтарини ман. Инам хел хамира шӯрида, рӯша камтарак равған шакидуму салофана монда дастархонда мепечонаем. Ҳамин хел 1 соат меиста то баланд шудан шад. Хамирмон ки расидак, баъд куллача карда мепечонем. Барои начинкаи даруни пирашки боша 1 кило картошкая ҷӯшондам. Ҳозир пюре тайёр мекунам. Даруни пирашкида ба хоси дили худтон чизе ки маъқулае ҳавае истифода кунед. Мешава ки пиёз бирён карда андозен дарунашда, ё ин ки тухм ҷӯшонда хеле реза мекунед меандозен, хелеам ба мазза мебиёяд. Ман 1 кило картошкая ҷӯшондам, 1 қошуқча намак рехтам, 1 қошуқ приправа. Ҳозир зелена меандозам дарунашда. Инам хел хушрӯ карда алараш мекунем, майда мекунем картошкая. Приправаи универсальне андохтагиём мурч, зира, баъд кориандр дура дарунашда, паприка, шафран, ҳамаям приправо аларашакай. Дар морозилник зелени замороженной доштам, ай ҳавай андохтам камтар болои пюреда. Мекобем алараш мекунем. Хонатонда чӣ намуд зелени ки дошта бошен, ҳавай истифода барен мешава. Ай мобайн 1 соат гузаштак хамири пирашки баланд шуд, хушрӯяк расидагиай. Ҳозир куллача мекунем. Инам хел ҳамаи хамироя куллача карда рӯша пӯшонда мемонам. Ягон 10-15 минут меиста, камтарак дам мегира, баъд тунук карда мепечонем. Дӯстони азизи ман, дар телеграм 1 сол мешава ки канал кушодагиём. Ҳаррӯза корубори хона, пухту паз, сурат гирифта мондан мегирам, рецептҳои хушрӯ мепартом. Бисёр чизое ки дар ютуб нестай, дар телеграм мемонам. Прогулка меброем, сурату видео карда партофтан мегирам. Дар телеграм активниум назар ба ютуба. Телеграм канал ман беҳтаринаи духтаро, дароен обуна шавен, маъқул мешаватуна. 1600 нафар шудагем. Канал танҳо барои занҳояй. Бачати комментария ҳастай, дар ҳамин канал пайваст кардагӣ. Уҷадаям 420 аз ҳамин занҳои тоҷики худмон. Канали ман тоҷикиай. Баъзе ҳамин текстоша ба забони русӣ менависам, бисёруш ба забони тоҷикиай. Дар о группаям ҳамин хел занако савол ҷавоб мекунанд, пухтупазошонам мепартоянд. Беҳтарин занҳоянд дар группа. Ҳама занҳои ба маънаи шудор, кӯдакдор, инами Россияда, Америка, Германия, ҳамаи давлатҳода зиндагӣ мекунанд. Хона дазиқ мешаванд, ба ҳамин группа даромада, инам хеле гап мекунанд.
хулоса беҳтарин каналае дароен обуна шавем, пушаймон намешавем дӯстони азизам. Баъд духтаракое ки нав да канали ма обуна шудаген надонен агар да ютуб ма дута канал дорум. Якум каналум ҳом влог ном дора, яъне влоги хонагӣ. И дуюм канал май Ситора влог кадагиё. Агар фуратуна да поисковики ютуб хом влог нависен, англисикати хом влог ё ин ки влоги хонагӣ нависен меброя. Канали якуманги ман беҳтаринаи видеои хушрӯ када мондагиём. 4 сол мешава ки ами ютуб да ман видео мондестам. Хамири пирашкия баъди куллача када шудан руша пушонда мондам. Ҳами хел ягон 10-15 минут истодак дам гирифт. Баъд ба нами тарз тунук карда начинкаша мемонему мепечонем. Мефуратуна куллача печонен ба хости дили худтон. Да сковородка 1 литр равғана рехта газа баланд мекунем. Равған ки ҷӯш шуд, баъд алова хеле миёна мемонем, на баланди бад бошад, на пасти бад. Пирашкиёя монда ба нами тарз пухта мегирем. Агар алова баланд кунен духтаро, пирашкия дарунаш хомсӯзак мебиёя. Бояд ки алови средни да пухта шава. Пирашки ё ин ки орзуқ, инами чизе ки дар равған бирён мекунен, алови баланди бада бирён накунен ки дарунаш хомак мебиёя. Инам хел ҳамаи пирашкиҳои пухта гирифтам, корзинада мондам. Маззашам ба мазза омадагиай мулоимаки хушрӯ. Умедворам ки да шумоям мотиватсия мешава, мехезаен тайёр мекунем барои кӯдакакотон. Чӣ намуд хӯроке ки тайёр карда нишонтиём, бисёри духтараком да мотиватсия мешава. Да личнаи телеграму мепартоян сурат гирифта, да ватсап ё ин ки да группаҳо мепартоян, инамоям тайёр кардем гуфта. Бениҳоят хушҳолам ки ҳами канали ма барои шумо фоидаоварай. Ҳаматон дар раҳмат, дӯстони беҳтаринам. Иҷада барои худам кофе тайёр кардам, завтракда. Мақсудҷон ҳоли ховай, кӯдакои калоно мактаб даян. Баъд диетический десерт тайёр кардам. 100 грамм творога гирифта, болошда якта банана кубикча реза кардам мондам, якта нок, якта киви. Ҳозир завтрак мекунам. Ана инуш боша завтраки шавҳармай. Чои кабудам кардам, шона чойникда, тухм бирён кардам, ҳозир завтрак мекунанд. Кӯдако то соати 2 мактаб даянд, мебиёянд, баъд обеду завтракшон 2 в 1 мешава. Болои тухмда сир реза карда мондагиём. Ана иҷада боша обедида барои шавҳарам хӯроки парҳезӣ тайёр кардам, яъне правильное питание. 100 грамм гречка, 150 грамм куриная грудка, оби холида ҷӯшондагиём, камтарак намак кардагиём. Пешшуда салат мондам. Ҳозир обед мекунанд. ҳамроҳи Мақсудҷон прогулка биромадем. Ҳамсоям кӯдакошона гирифтанд, ман тоқа Мақсудҷона гирифтам. Кӯдакои калоном ай мактаб мебиёянд, монда мешаванд, бо тренировка меранд, дополнительные уроки да мераванд, монда ки мешаванд, ба дига намефурашона берун брои. Иҷа омадем МФЦ, ҷои бозӣ дора, кӯдакако бозӣ кардестанд, ман хайдр омадам корма буд кардам. Ҳами зданияя дуюм этажошда детский мирай. Ҳозир иҷа меброем, детмир мерем. Мақсудҷонда дута либосча заказ кардагиём ва ё мегирему, баъд меравем хона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизам,
аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.